салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз ба шумо боз як намуд тути дигарро ман нишон медиҳам ва ин тут чӣ хел месабзаду инро чӣ хел чинда чӣ хел хӯрдан дар кор аст ман ба шумо нишон медиҳам. ана ин тути сиёҳ инам яке аз тутҳои бомазза. ин тути дарахти ғавс шуда аст, 15-20 сола аст, калон аст ва тути бисёрро дар боло дорад. аҷаб бомазза тути. ина бинед. ҳозир ман буромада мечинам ба шумо нишон медиҳам. барои чинда хӯрдани ин тут чӣ дар кор аст? худи тут дар кор аст, ягонта стол дар кор аст ё зинапоя. мо дар мавриди худ стол ёфтем ва буромада чиндан дар кор аст. манамо болои стол буромадем. ана ин тутҳо дидед, ана ин тутро анхе мечинед. ана ин туту адрони коса кадом чинда тияд хе ба маза намерава. вақте ай торош мечинед ку ба маза меравад. да ана бинед, дидед чӣ хел тутҳои бомазза, тутҳои хушрӯ. албатта шумо тут шинонед. ин тутро баъд амхе мегиред. дасти ман тоза, тутҳо луд шуд, дастамро шуштам. тутам баъди борон тоза, ино шуштан дар кор нест. ҳамдиёрони азиз, худо хоҳад дар солҳои наздик ман ҳам истеҳсоли ҳамин ниҳоли ҳамин тутро ба роҳ мемонам, барои ки ҳар яки шумо бояд дар дари хонатон яктаги тут дошта бошед, чунки фарзандҳои шумо бояд тут хӯранд. ин витамин аст. бояд кӯдак кӯдакиашро кунад, бояд тут хӯрад. кӯдак дар пушти интернет шиштане кӯча бирояд тут хӯрад, бозӣ кунад, бесарӣ кунад, хулиганӣ кунад кӯдак. ана ҳамдиёрони азиз, ана хелин тутҳоро ман худо хоҳад дар оянда парвариш карда ниҳолашро ба шумо пешниҳод мекунам. дар паноҳи худо бошед. марҳамат. қишлоқи Чорбоғ, хонаи мо тутхӯрӣ биёед.